Азиз, мухлисои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр, умедворам, ки якошаяки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаландам бошед. Манзарат ҷон камтар торик аст, хел шом чун свет гирён мешавад, дурусттар мешавад. И дар дурун надорад падаранат свет гирёд. Хуб, миллатпараст, ростӣ, дар комментҳо якчанд ҷодои мо ман мехонам дар бораи миллатпараст. Бениҳоят, бигем, ки суҳбат меравад. Ҳамон сухане, ки ман мегӯм: ман қалиқ ҳастам, як қалиқбача аз Тоҷикистон. Дар ҳамин калимаҳо, бигем, дӯстои азизам, бисёр нороҳат мешида дастиян. Дар зери коммент ва дар тамоми ҷо калимаи миллатпараст навишта мешавад. Мегӯяд, ки ту миллатпараст ҳастӣ, ту миллатпараст ҳастӣ, ту ҷангандоз ҳастӣ дар байни тоҷико ва миллатпараст ҳастӣ гуфтагӣ калимаҳо зиёд навишта мешаванд. Дӯстои азизам, тасмим гирифтам дар ҳамин бора як каме фикру назари банда, бигем, ки бугум дар бораи миллатпарастӣ. Дӯстои азизам, барои чӣ барои шумо иҷозат аст ман тоҷик гуфтан, ин қадар шеъру суруд дар васфи тоҷик навиштан ва дар тамоми ҷо ман тоҷик, тоҷик, ман тоҷик гуфтан иҷозат аст барои шумо? Агар ки як қалиқ ё як лақай ё як узбек гуфта монад, ки ман узбек ҳастам, ё гуфта монад, ки ман қалиқ ҳастам, ё ман, бигем, ки лақай ҳастам, ин барои шумо дарав дар чишми шумо партофта мешавад, хорворӣ мезанад дар чишмтон ин калима. Ин чӣ бахилӣ ҳаст барои шумо? Ҳар як инсон миллати худша дӯст медорад, ҳар як инсон, ва ҳар як инсон фахр мекунад ба миллати худаш, аз он ҷумла миллати тоҷикам. Ва дӯст доштани миллати худ барои шумо, ҳамон инсонҳое, ки ҳамон дар назартон миллатпарасту намедонам дигар чӣ мерасад, ами чӣ аст аслан? Барои чӣ шумо ҳақ наметиҳед дар касе, ки аз миллати худ фахр кунад ва ё аз миллати худаш суҳбат кунад? Барои чӣ ин ҳақ барои ӯ инсон нест ва барои шумо, бигем, ки ҳаст? Дар тамоми поворот тоҷик мегӯен, дар Россияам бирен, я таҷик мегӯен, гап мезанед. Хуб, дар болои паспортам тоҷик ва Тоҷикистон навиштагӣ аст, мехел аст. Барои чӣ шумо да ҳамаи чи иҷозат будаста, барои дигар инсон ин калимаро истифода бурдан дарав дар чашми шумо хор мезанаву шуморо мефорад, ки дигар инсон миллати худша парвариш накунад ё миллати худша парастиш накунад? Аз нигоҳи шумо ин чӣ фикр аст барои шумо? Намедонам, ки шуморо ин намуд калон мекунад. Ягон бор и чӣ рашкин ҳастен шумо ва шумо мехоҳем, ки беғарз аз шумо дигар инсон ҳаққи гуфтани миллати худша надошта бошад? Хусусан ҳамин мушкилиҳо бисёр дар Тоҷикистон зиёд ҳаст. Дар бораи, бигем, ки мисол мегирем, лули табор, қаллақ, лақай, қатаған, бениҳоят, бигем, ки ҳамон то имрӯз ҳамин хел гуфта наметонистанд ва барои ӯ хотири миллатшон дар Тоҷикистони мо қадар ҳаққи инсониам дода намешид. Ва то имрӯз дар ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дида мешавад, ки дар тамоми вазифа эълон карда мешавад, миллаташ тоҷик буда мега. Худ дигар миллат ҳам бошад, бояд ӯ миллатша тоҷик бига ё ки дар паспорташ тоҷик бинависа, биёяд, бигем, ки дар ватан дар якҷо кор кунад. Яъне ки як инсон наметавонад, ки дар миллати, намедонам, як узбек ё қатаған ё лақай дар паспорташ навиштагӣ миллати худаш, дар ватани худаш, ки ватани азизаш Тоҷикистон аст, биёяд, кор ва фаъолият кунад. Барои чӣ? Барое ки агар ки дар миллати ӯ агар лақай навиштагӣ боша, ози вазорати, ҳами вазири корҳои дохилӣ, бигем, вазири амният, агар дар миллаташ тоҷик навиштагӣ мешида, лақай навиштагӣ мебуд агар дар паспорташ, касе ӯро ҳурмат намекунад, касе ӯро эътироф намекунад. Яъне шумо Бигем, ки дигар миллата, дигар қавму қабилае, ки дар ватани мо ҳаст, шумо ӯро ҳамчун як инсон эътироф ва эҳтиром намекунед. Агар ӯ инсон ки худча миллатча бига, дар назари шумо, намедонам, як нацистӣ метова, як чиз. Аммо шумо ҳар коре кунед, барои шумо иҷозат аст. Яъне ки бояд фақат дар вазифа тоҷик кор кунад, фақат, намедонам, дар иҷа бояд тоҷик боша, бояд ту миллатат тоҷик бошӣ. Тоҷик гӯё ки ғамхори Тоҷикистон аст, берун аз тоҷик дигар касе ғами Тоҷикистона намехӯрад. Барои касе ин ватан арзиш надорад, гӯё ки фақат барои тоҷик боша ин ватан. Боз ҳам ҳамин комментарияҳода медроен. Ман барои чӣ гапа бештар мегӯм? Барои он ки ҳамин яхи ҳазорсолае, ки байни мардуми мо бастагӣ аст, ҳамин яха ов кардан дама бештар ҳамин калимаро истифода мебарам. Барои шумо, ки мо ватанмон ки забони тоҷикӣ аст, ман тоҷикӣ ҳарф мезанам. Ҳамин хел аст. Агар ки аз ӯ тараф бишинӣ, гӯш кунӣ, ман тоҷикӣ ҳарф мезанам ҳамрод, яъне дар эфирам тоҷикӣ ҳарф мезанам. Ман дар хонам шояд қалағима гап занам, аммо дар ҷомеа ва дар сиёсатам, барое ки давлати ман номи Тоҷикистон ва забони давлатии ма ки тоҷикӣ аст, ман тоҷикӣ ҳарф мезанам. Ман фикр кунам, ки аз баъзеҳо дида боз ҳам хушрӯтар ва пурратар тоҷикиро ҳарф мезанам. Ҳамон инсонҳое, ки даъво аз тоҷикӣ мекунед ё ин ки бахилӣ мекунед, ки чаро ту қаллиқ мегӯӣ. Ман қаллиқ ҳастам, инро ман инкор карда наметавонам. Ҷиноят нест ман миллати худам фахр кардан ё миллати худма гуфтанам. Ман барои чӣ гапа мегӯям? Барои он ки мегӯям, ман қаллиқ ҳастам. Ҳамватанам, бибин, ман дар майдон ҳастам бари туда. Ҳамватанам, бибин, ман аз туда боз пештар даромадагӣ ҳастам дар ин майдон. Хе, дар барам рост ша, хе, бибро, майдон биро. Ин ватан ватани ҳамаи мо аст. Шумо то имрӯз барои қаллиқ ҳаққи мубориза надода будем. То имрӯз барои ҳаққи, барои қаллиқ, намедонам, ҳаққи чизе надода будем. Аки шумо неку, ҳам падару бобо, бобокалонҳои шумо, шояд халқи оддӣ на он қадар боша, аммо ҳамин инсонҳое, ки дар сиёсат буданд, инсонҳое, ки дар мансабҳо ва ғайра ҷойҳо буданд, барои қаллиқ дигар ҳаққе намедоданд. Ҳамин урусҳо омада буданд, як каме ҳақ дода буданд барои раису вазири як ҷо кор карданда, каме дода буданд. Аммо бигем, ки баъд инами 30 соли охир мешава, бигем, ҳар ҳамун инсоне, ки дар бари шумо кор кардиста боша ва бо мутобиқи ҷиноятҳои шуморо бояд иҷро кунад ва миллати худша тоҷик куна биёяд. Гарантиш қатъӣ, бигем, дута вазире, ки мо дорем, бигем, ҳардаш лақай ҳастанд, тоза лақай ҳастанд ҳардаш. Не ки имрӯз оно чӣ кор карданд? Миллати худа тоҷик карда омаданд, дар оҷа кор кардистанд. Бисёр инсонҳо барои ки дар ҷое кор кунанд, хусусан ҳамон қишлоқи бари қишлоқи мо, дар қишлоқи лақайҳо ҳаст. Ҳозир агар бирен, ягонташ, бигем, ки дар паспорташ лақай навиштагӣ, дигар чиз навиштагӣ нест, тоҷик навиштагӣ ҳастанд худшона. Яъне чаро шумо ҳақ метиҳен хитонда як миллата байнамитарӣ ба як зулми сиёсӣ аз байн бурдан, аз байн бурдани як миллата иҷоза метиҳен, дар ҷое ки халқи оддии дигар инсонҳое, ки ҳастанд, бигем, мову шумо дар як ватан ҳастем ва фарзанди як ватан ҳастем? Ман доимо аз аввал мегӯям, ки ман ду модар дорам. Яке модаре, ки маро ба дунё оварда, шир дод, ин модари қалағим аст, ва дигар модаре, ки ман дорам, ман дар хоки ӯ бозӣ кардагӣ ҳастам, ин модари тоҷикӣ, сарзамини ма аст, модар ватанам аст. Бозам дар ками комментҳо медроем, намедонам, бозам ҳами миллат. Шумо ку дар миллатгарои хитона иҷозат метен. Ҳами хеле аст, ҳамватано. Ва мо агар ки бигем, ки мо қалиқ ҳастем, ё касе бига, ман лақай ҳастам, ё касе бига, ман қатаған ҳастам, ё касе бига, ман лӯлитабор ҳастам, барои ӯ, бигем, ки ҳаққи гап задан нест. Агар ӯ бига, ки ман лӯлитабор ҳастам, ӯ нацист аст. Аммо шуморо ӯро датикат карда лӯлӣ гуфтанда бисёр ҳақ дорем дар ин чизо. Як кас бига, ман лақай ҳастам, ӯ миллатгаро мешавад. Аммо шумо лақай гуфтанда, ин миллатгароӣ нест. Яъне ба як кина, буғз гап заданда шумода ин чиз нормал аст аз нигоҳи шумо. Ҳамин хел аст. То он вақте ки агар мо ҳамин яхе ки ҳаст дар байни ҳамин миллатгароиву миллатситезиву, намедонам, яке миллат аз дигар хича боло мондану, то он вақте ки агар мо тоҷикистонӣ нашидем, ва ҳар як инсон ҳақ дора миллати хича гуфтанда, яке ӯ маъноеро надорад, ки говараи тоҷик аз осмон омада боша ё говараи қалғ аз осмон омада боша. Мо ку як фарзанди сарзамин ҳастем, аммо мара миллатам ҳами аст. Чӣ кор кардан дар кор аст? Магар ама бар бигардам, ҳамун бигем, аз азал ҳамин миллата пайдо кардагӣ, придумать кардагӣ инсонҳоро пайдо кунам, бугум: итари миллат придумать накунед, биен, айсар сар мекунем, мо худомона тоҷик придумать мекунем, меоем. Хай, бародарам, ҳамита тоҷикам аз як қавму қабила омадӣ, биромадӣ, шиди тоҷик. Манам намедонам, аз Чингиз боша, аз муғул боша, аз кадом қавму қабилаи асрҳои ҳамун таърих агар нигоҳ кунӣ, биёи, ҷидо шидан, задан, биромадан, давлат кардан, номша мондан, бигем, каганати қалғо, Қалғский каганат. Аз ҳамун ҷа миллати қалғ пайдо шид. 200 соли ҳукмронишон и давлат бо номи ҳамин миллат. Дар дохили ин давлатам чандин миллатҳо зиндагӣ мекарданд ва кадоми хича қалғ ҳисоб мекард, кадоми дигар ҳисоб намекард. Қалғ буд, уғуз буд, зиндагӣ мекард, бисёр миллатҳо буд. Ман намефаҳмам, шуморо дар хонаотон чӣ хел тарбия мекунанд, ки шуморо воспитать мекунад? Оли яташ барои маро дар бораи таърих гап задааст, ки шумо аз фалон ҷо омадену фалон ҷо омадену фалон ҷо омаден. Бародарам, ба бисмилло мегӯм, ку 90% дар зиндагитон як варақ китоб намехонед рӯзона. Таърих ҳоли усубеста, забони адабиёти хитона намехонед. Мехезен, а як намуди таърих аз даҳани кима ки, аз сафсатаи кима ки шинавидагӣ, ӯ ҳам ҳамун чизе ки дар даҳанаш омад. То ҳамун мо дар Тоҷикистон будем, моро мегуфтанд, ки медонед, ҳамин калимаи қалғ аз куҷо омадагӣ аст? Мегуфтем: не, охи, намедонистем ростӣ, барое ки нест, ин таърих дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. Ин таърих аз Хитой, аз Ҳиндистон, аз Арабистон, таърихи қалғоро аз дигар кишварҳо пайдо мекунӣ, на аз Тоҷикистон. Тоҷикистон уничтожать кардаги, раҳ додагӣ нест ин таърихҳоро. Баъд мегуфтанд, ки тоҷико дунё да ҳамара замина тақсим кардан, шумо да замин нарасид. Баъд шумо аз амо қолиқ, яъне ки мондем гуфтагӣ калима гирифта шида, қалиқ шиден. Шумо да дунё да замин нарасид, мегуфтанд, шумо беватане. Баъд нами ҳар ҷо, ҳар ҷода зиндагӣ мекунед. Мо бовар мекардем и гапода. Як таърихҳои бофтагӣ, як намедонам, нами як таърих гапзане ки гап мезана, ямр намедонам, дар дарни помидору бодринги ранги Эмомалӣ Раҳмон вори селфи када калон шидагӣ аст. Ӯ дар зиндагиш намедонад таърих чиз аст, аз куҷо мегира и калимаоро. Ҳамин тариқ, ҳамун таърихҳои ҳамун даҳани ҳаморо шинавида меоен, мехоҳем қатима спор кунем дар масъалаи ҳамун таърихи қалғо ё дигар дигар чиз. Бародари азизам, аввал бира бихон, дӯсти азизам, пайдо ки источник оша аз як ҷо не, аз чанд ҷо бира пайдо ки, бихон ва киҳо чӣ навиштагианд дар ҳаққи, бигем, ин миллат ё дигар миллат. Яке дигараш бисёр даъво аз тоҷикӣ мекунад, боз дар поёни навиштаҷоташ менависад, ки шумо муғулову монголову, шумо намедонам чумчиёву, шумо моро зиндагикунӣ намондем, доимо мо заминои моро гирифтем, гуфта навиштааст. Мазмуни гапи хича намефаҳмад, ки ӯ бародарам чӣ навиштагӣ аст. Бародарам, агар замини тура муғул гирифта боша, монгол гирифта боша, бигем ки намедонам, қонғирот гирифта боша, араб гирифта боша, пас ту аз куҷо хита гарантӣ метиҳӣ, ту тоҷик ҳастӣ? Аз куҷо ту гарантӣ дорӣ, ту тоҷик ҳастӣ, ки замини тура? Миллатҳо гирифта ҳукмронӣ карда бошанд. Ту аз куҷо тоҷик ҳастӣ? Ту аз куҷо худта тоҷик мегӯӣ пас дар иҷа? Барои ҳамин, дӯстои азизам, ҳамватанҳои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, яъне ки миллати худа парастиш кардан, ту миллатпараст ҳастӣ. Бале, ман миллати худма парастиш мекунам, ту ҳам миллати худта парастиш мекунӣ. Аммо мо сарзамин дорем. Тоҷикистон аст. Мо фарзанди ӯ сарзамин ҳастем. Вазифаи мани қалағам ӯро сохтану обод кардан аст ва пеш бурдан аст. Вазифаи тии тоҷикам ҳамуро ҳам кор кардан аст. Вазифаи онаи лулиам ҳами аст, вазифаи лақаям ҳами аст, ки то ки мо ватана чӣ кор кунем, бисозем. Агар ки ӯ ватана мисли як устуғон дар байн монему ва мисли саг мо аз чор тарафаш бигазему, яке қалақ гуфтаву, яке ҳар гуфта тоҷик гуфта, яке ҳар гуфта лақай гуфта, яке ма бадахшӣ ҳастам, яке дигар ма лулӣ ҳастам, дигар ӯ ватана мо мисли устуғон агар чор тараф бикашемаш, ё дандономон мешкана, ё ҳамон устуғон мешкана, тақсим мешавад. Тамоми сайри кӯшиши мани қалақ сари ин аст, ки мо бояд ватанмона нагазем ва ватанмона бисозем. Ҳар коре ки ман мекунам ва ҳамин қадар дига ту кӯшиш кун, бояд мо ту якҷояеро бисозем. Ва ман қалиқ ҳастам, инро дигар ман алиш карда наметавонам. Ва касе барои тура ин ҳақа надодааст, ки ин калимаро ман миллати худма гуфтанда ман аз ту иҷозат бигирам гап занам. Ва ту кӣ ҳастӣ, ки ман аз ту иҷозат мегирам, ки ман миллати худма мегӯм, ки ман қалиқ ҳастам? Барои худ ҳамин савол абте: ту кистӣ, ки ту барои ман запрет мемонӣ, ки ман қалиқ гуфтани худам ин ҷиноят бошад? Пас ин қадар шеъру суруд дар васфи тоҷик чӣ ҳаст? Ин миллат миллатдӯстӣ набоша, миллатпарастӣ набоша, ин чиз? Яъне миллатпараст гуфтан яъне парастиш кардани о мегӯянд ку худопараст, бутпараст, мехел аст. Ва аз он ҷумла миллатпараст, яъне миллати худта дӯст доштан, парастиш кардан ин ҷиноят нест. Кӣ мегӯяд, ки ин миллатпарастӣ ҷиноят аст? Агар ин ҷиноят боша, аввалин ҷинояткор шумо ҳастед. Тоҷикҳо, Тоҷикистон гуфта, Эмомалӣ Раҳмон 24 соат барои шумо ин калима мезана, қарсак мезанем, фахр мекунем ку ин калимаҳода. Пас аввалин ҷинояткор шумо ҳастед, агар калимаҳо ҷиноят бошад. Ё нодуруст аст, ҳамватанам? Барои ҳамон дар ҳамон навиштани коммент ва ғайра чизҳо ман фикр кунам, ки каме эҳтиёт кунед, ҳамин калимаҳо менавистагии худтона мазмунша бидонед. Кӯшиш талоши ма як ҷугира, як лулира ҳақ додан, ки ӯ лулӣ худша як тоҷикистонӣ эҳсос кунад. Воқеан аст, ман ира қоил мешавам. Кӯшиш талоши ма ҳамин аст, ки як лақай бо миллати худаш биромада, ман лақай ҳастам, ман тоҷикистонӣ ҳастам, ва шарм надошта аз миллати худаш бигем, ки як ба сифати як тоҷикистонӣ, ба як лақайбача, як лақайҷавон биромада дар сиёсат, дар дигар ҷо дахолат карда, бигем, президент шида, вазир шида, дар ватанаш хизмат кунад. Ман кӯшиши талоши ида ҳастам. Ман кӯшиши талоше дорам, ки лӯлитабор худша мисли як инсон эҳсос кунад дар Тоҷикистон. Ман кӯшиши талоши ида ҳастам, ки як қатаған худша як Тоҷикистон да як инсон эҳсос кунад. Ман кӯшиши талоши ида ҳастам, ки як дигар миллат, қавму қабилае ки мо дорем, худошона дар Тоҷикистон як инсон ҳисоб кунанд, як аз қавму қабилаи худаш огоҳ боша, фахр кунад, ки ман ҳамин қавм ҳастам, ман ҳамин қабила ҳастам, ман тоҷикистонӣ ҳастам. Ман талоши ида ҳастам, ки ҳамин яхора аз ҳамин байн ов кунем, партоем. Мегӯм ку, мутаассифона, замоне як қишлоқ рафтам, як қишлоқе ҳаст, ки цивилизатсия нест дар уҷа, цивилизатсия вуҷуд надорад. Свет нест, радио, телевизор, ягон чӣ нест. Одамош ранги индейцоанд, дикий анд, дикий человека ку. Ҳамун замоне ки мо ҷавон будем, ман ҳамун қишлоқда дидим дикий человека. Болои бом меброя ку, хе нигоҳ мекунад ку, яке нигоҳ кунӣ ку, мегреза гудакош. Яъне то и дараҷа бигем ки қишлоқи дикий вуҷуд дорад дар Тоҷикистон, то ҳамин замон вуҷуд дора. Ҳолиам агар нав нав цивилизация нашида бошад. Рафтем дар як ҷои ҳамун қишлоқ, ҳам шиштагӣ каме хат якам бачаҳо чи хеле ҳаму бачаҳако шиштагӣ, меҳмоно. Як ҷавон дар бораи узбекҳо бисёр, бигем, гапҳои қабева, бисёр узбако ита кардан, узбако ута кардан. Ман як савол додам: «Бародар, худат ягон узбек аз пеш дидагӣ аст? Иҷа ҳаст, узбек зиндагӣ мекунад?» гуфта савол додам. Гуфт: «Нея». Баъд гуфтем: «Ягон узбек аз пеш дидагӣ ҳастӣ?» Гуфт ки нея. Ман бинам узбека, ита мекунам, ута мекунам. Аз куҷо, гуфтам, ту да ин қадар ненавист дар бораи узбек, дар ҳолате ки ту надида бошӣ ӯи инсона, як узбек аз пеш надида бошӣ, дар иҷо зиндагӣ накуна ягон узбек? Аз куҷо аст ин калимаҳо шумода? Аз куҷо ин ненавист аст ҷавонда ин чиз?» Мефаҳмед, барое ки оила ҳаме хел тарбия ҳаст. Насл анаму нацист. Фардо агар фарзанддор шава, ӯра падараш ҳам хел аст. Фардо фарзанддор шава, дар хонааш як маърака кунанд, бишинанд, гудакҳо дар пешашон ҳастанд, ӯ нигоҳ намекунанд, дар пеши мо гудак аст. Баъзе калимаҳоро гуфтан аст, баъзе калимаҳо дар пеши гудак гуфтан дар кор нест. Гудак ӯро қабул мекунад. Дар пеши анаму кӯдак нам хел, бигем ки, нацистӣ мекунанд, узбако ита, ута. Баъд ӯ гудак ҳамон қати калон мешавад. И кӯдак ҳам ҳамин хел атмосфера калон шидагӣ аст, мефаҳмед? Баъде ки калон шид, баъд ненавистию дар бораи узбак, дар бораи намедонам, дигар, дигар, дигар. Дар ҳолате ки ту инсонеро ки як узбек аз пеш надида бошӣ, дар ҳолате надонӣ ки узбек ки аст, чӣ аст, чӣ хелӣ аст, чӣ менталитет дорад, чӣ рафтор дорад бо ту, мефаҳмед? Инсоное ки дар ҳаёт дидагӣ нест як узбека, аз қишлоқи ҳамун худаш биромадагӣ нест, дар қишлоқаш ягон цивилизация вуҷуд надора, леки дар бораи узбеки қадар ненависти, бадбинӣ дора. Барое ки намисли шумо бар ин мора Чингиз гирифта, фалонӣ гирифта, фиствонӣ гирифта, инаиш гирифта, унауш гирифта, инаиш гирифта, инаиш гирифта. Инами таърихҳои бардуруғу бархаставу барҷаставу инами чиз. Агар ин қадар нафрат ба Чингиз дорем, ки Чингиз ватани шуморо гирифт, чаро ӯ нафрат дар араб надорем, ки арабам гирифт ватани шуморо? Ҳазорсолаҳо, 200, 300 сол Чингиз омада бошад, 20 сол, 30 сол ё 50 сол ҳукмронӣ кард, ё 40 сол ҳукмронӣ кард, ё 30 сол. Бояд тай дигараш омад, уша зад гирифт, дигариш омад, зад гирифт. Хулас, ҳам байнош, байнои худошон ҷанги ҷанҷол буд. Не ки араб омад, 200, 300, 400 сол болои сартон, 500 сол, то имрӯз дора фикронӣ, фикри араб ҳукмронитон мекуна. Чаро шумо ненавист да араб надорен? Ё араб омад, ба шумо килчаву қалама када омада гирифт ватантона? Не, араб аз Чингиз бад када гирифт. Чингиз, Тимур гудак намекиштанд, зан намекиштанд, занора ғулом гирифтагӣ нестанд, занора каниз гирифтагӣ нестанд Чингизу, бигем, дигарош. Ой, хеле менталитет надоштанд каниз ғулом гирифтан. Араб омад, иқа ғулом гирифт. Чаро ин нафрата шумо да араб надорен тогда? Медонем барои чӣ? Ин нафратҳо ҳамаш аз оила мешавад. Вақте дар оила ҳамин нафратҳо бисёртар гуфтугӯ мешавад, дар маъракаҳо, инсонҳое ки ҳамун падарҳое ки ман имрӯз дарк мекунам, дар бораи нам хеле таърихҳо гап мезананд ку, дар зиндагишон як варақи таърих хондагӣ нестанд, як варақи таърих дар зиндагишон хондагӣ нестанд. Не ки даҳан ба даҳан кадоми чизе гуфта боша, кадоми дар ки ҷое гуфта боша, ӯ бо ӯра гирифта қофия кардагиҳо ҳастанд, бофтагиҳо ҳастанд. Даҳан ба даҳан ку таърих нақл мекунанд ино ба зиндагишон. Таърихи тоҷикии хича ку, тоҷикони хича як варақша хондагӣ нест. Ҳам одам намедона ӯ чи аст. Дар ҷое ки цивилизация нест, аз киҷо китоб аст? Мактаб вуҷуд надорад дар уҷа, навишта наметавонанд, ӯ инсонҳо хонда наметавонанд. Не ки мешинӣ ку, тара дар бораи таърих гап мезананд. Инаи хел ҷойҳо дорем мо, Тоҷикистон. Дар бораи таърих гап мезананд, мефаҳмед? Баъд имрӯз анамун нафратҳо, анамун чизҳо дар мағзи сари инсонҳо ҷо шидагӣ аст. Агар як кас бигӯяд, ки ман қалиқ ҳастам, ман лақай ҳастам, ман қатаған ҳастам, ту нацистӣ, шумо нацистен, шумо нацистен, шумо миллатгароен, шумо, намедонам, миллатпарастен. Чӣ калимао аст? Як бор аввал қафота нигоҳ кун. Ҳаминта сурудамон: «Тоҷикам ман, тоҷикам ман, тоҷикам». Чӣ ҳастӣ? Суруд пас ин нацистический суруд аст аз нигоҳи шумо? А? Аз хоки Хатлон тоҷикам, аз Зарафшон тоҷикам. Ин суруд суруди нацистӣ аст? Пас хеле боша, суруд суруди миллатпарастӣ аст, хеле боша. Ино ва садҳо суруди дига меорам, ҳазорҳо шеъри дига меорам аз Мавлавиву Паҳлавиву Синову, намедонам, аз Рӯдакиву, аз миллион шеър меорам, барои васфи тоҷик гуфтагӣ аст. Паси китобҳо ҳама нацистический китобҳо ҳастанд. Ино ин шеърҳо шеърҳои нацистӣ ҳастанд. Қабул дорен ҳамин чиза? Худое накунад, агар ман як шеър дар бораи қалиқ бинависам, ба фикр мара дор мекашен, нацист, чӣ дар бораи қалиқо бо шеър менависӣ гуфта. Як суруд агар ман қалиқӣ бихонам, ба фикр мара мепаронен бироварда, ки ту чӣ ба дар бораи қалиқ суруд хондестӣ? Ё нодуруст аст? Аввал андеша мегӯянд, мефаҳмед? Баъд аз ӯ навиштан аст. Аввал ҳамун чиза қафота нигоҳ кун, ки дар васфи дар миллати худат, худат, нигоҳи худат дар миллати худат, тоҷикат, чӣ аст ва гуфтаҳо ва вас, намедонам, суханҳои зебо ва бигем суханҳои дӯстдорӣ, шеър, суруд, намедонам, «ман тоҷик» гуфтани ту, ин нацистӣ аст ё як миллатпарастӣ, як дӯстии миллат, дӯстдории миллати ту аст, ки ё ин калима як фахри ту аст, ки ту ин миллат ҳастӣ? Пас чаро ин агар фахри ту боша, қаллиқ будани ман фахри ман намешавад? Як бор хуб андеша кун, ватанам. Пеш аз ҳамон навиштани комментҳо хуб бигем андеша кун. Агар дар бораи, намедонам, баъзеам хеле бигем, ки инсонҳое ҳастем бениҳоят дар зиндагитон, баъзан таърихҳоро аз нақли боботон, намедонам, ё аз нақли ягон бобои калони ҳамсоётон гуфтагӣ, шунавидагиро меен дар инҷа менависед. Яъне ки шумо, ҳамватанои азиз, хафа нашед, як калимаро ма бугӯм. Мусалмон мегӯем ку худтона. Ҳози агар ман 90% Тоҷикистон агар опрос бигзаронам, ягон китоби мусалмониро нимташам хондагӣ нест. Баъзеҳош ку дар даст қапидагӣ нест, баъзеҳош даже дидагӣ нест ҳамон китоб дар чӣ хеле мешавад. Не ки мегӯям ман мусалмон ҳастам. Мефаҳмед, намера? Ана ҳамин мусалмонии шумоам мисли ҳамин донистани таърихтон аст, мисли донистани таърихи дигаро аст. Не ки аз даҳано шунавидагӣ гапҳо қатъӣ меоянд, спор мекунем, ки ислом и хел аст, ислому хел аст, дин и хел аст. Не ки ман бигӯм, ки бародари азизам, дар куҷо ҳаст, биё ҳамиҷара ду каса ҳуй кунем, бихонем ҳамиҷара, бигӯм, агар дасту под меларза. Барои чӣ? Барое ки аз даҳан шунавидагӣ ҳастед. Мефаҳмед? Ҳамин чиз аст. Барои ҳамон баъзеҳо, ки аз мусалмонӣ даъво мекунанд, баъзан хандаи ма меояд, воқеан ханда меояд, ки ҷавоне, ки дар зиндагиш, бигӯем, ки мусалмони, бигӯй: «О, алҳамдулилло, мусалмонам». Хуб, бародари азиз, ҳафтияга хатм кардӣ? Мега: «Чи аст ҳафтиягаш?» Хуб, қоидаи бағдодиро чира хатм кардӣ? Мега: «Чи аст?» Мега: «Ха, алиф б т сра гуфт, медони, ҳамон алиф б т с ҷим ҳ х дол зол р з син шин сод зод от уз айн ғайн, медони ҳамира?» Ман ҳамиёра ман дар кӯдаким хондагӣ ҳастам, каматам бо ҳамо то ҳафтияк чиёра хондагӣ ҳастам. Нағз ганда каҷела каҷела када мехондем, бало када мерафтем, сабақ мегирифтем. Ҳоҷи ман бигӯм, ки ягон тата хондагӣ ҳастен? Ҳами ҷавонора ба худо алфавити арабиро намедонанд. Инсон меяд, баъзеҳош ку аз мусалмонӣ даъво мекунад. Ман як навор дидам, бисёр ҳамун заное, ки печондагӣ ҳастанд. Ин навор дар Ӯзбекистон гузаштагӣ аст. Ман хоҳиш мекардам, ки дар Тоҷикистон ҳам ҳамин навора ҳамин хеле як опрос аз мардума мегузаронданд, бисёр хуб мешид. Ва меояд, ҳамун заное, ки печондагӣ ҳастанд, духтарое, ки печондагӣ ҳастанд, меянд, се саволш метиҳанд: «Салом алейкум», мегӯяд, «калима чи аст?» Мегӯяд: «Ман намедонам». Мефаҳмӣ, намера, калима чи аст? Мегӯяд: «Ман намедонам». Мегӯяд: «Чӣ хел шумо сатр кардагӣ ҳастем, як чиза надониста чӣ хел мекунем?» Мисол, бояд ира барои кардан то бидонӣ, ки барои чӣ кардагӣ ҳастӣ ва мақсадат аз ин чи аст, Худо чи аст, фармонаш чи аст. Бояд чизе дар бораи ҳамин кори кардагит бояд бидонӣ ку. Мисли ҳамое, ки як одам хона сохтеста, ине ки ни хрена намедонад, ки хонасозӣ чи аст дар зиндагиш. Просто якду ҷуром буд, бигӯем, ки дар ҳамун чиз, дар ҳамин бораи хонасозӣ гуфтам. Мусалмонии ино ё намедонам, тарихдонии ин мардуми мо мисли ҳамун ҷуром ҳастанд. Ӯ ҷуром як замон, бигӯем, Россияра ҳаким мешаванд, як 10-12 нафар маслиҳат мекунанд, мега: «Ҳамита мерем», мега, «Қирғизистон қати, Қазоқистон мерем, Қазоқистон қати». Хай, қатиёшон як мусфеди дига, ӯ мусфедам дар зиндагиш стройка ичира намедонад, Россия коркунӣ мераванд. Ино меоянд, дар Қазоқистон як ҷода меоянд, як, бигӯем, ҳамун раҳбара кор карда, кор карда, Қирғизистонда кор мекунанд, ҳар ҷо, ҳар ҷода любой кор, копать, ломать рафтан мегирад. Мераванд дар Қазоқистон дар як ҷо. Баъд як одам, хеле коргарана, кор мекунанд, як одам мегӯяд, ки ман кор кардан дар кор аст, дар фалон адир, мисол, гову гӯсфанд, мол ҳол дора, фермаи сусу туда-сюда, бигӯем, ки ҳам хел аст. Ҳамуҷа бояд як хона сохтан дар кор аст, як сета утоқ бошад, ки барои 10 мардҳо зиндагӣ кунанд. Уҷа хона набудааст, як палатка малатка задагӣ, ҳамуҷода зиндагӣ мекардааст. Ва ҳамзамон, бигӯем, ки ҳамон аку чӯпонон ба ҳар ҷо, ҳар ҷо мераванд ку, ин ҷои зимистонашон будааст. Зимистон дар ҳамин ҷа меянд, дам мегиранд, дигар баҳор, тобистон мераванд, дига аснода гову гӯсфандора чаронда меоянд. Ферма доштааст, кашар. Баъд мегӯяд, ки ҳамиҷа пеши кашарда, мегӯем, ки хона сохтан дар кор аст. Ҳамин се утоқ аст, чор утоқ. Фундамент ча, кадоми худошон рехтагӣ будааст, янам фундамент рехтагӣ будааст. Инора мегӯяд, ки, короче, хонаро сохтан дар кор аст. Мегӯяд: «Тамом». Хав, ки раҳ дур аст аз ҷои зиндагӣ, раҳ дур аст, иҷа, мисол, аз шаҳр хеле дур аст. Барои ино дига қопчаи картошка, қопчаи пиёз, орд, руған, ҳамаи чира қопча қопча мехара. Худаш нақл мекунам, бародар. Қопча қопча мехара, мегира, мея. Ё дар зиндагишон стройка, хонадозиро намедонанд, чӣ кор кардан дар кор аст. Бачаҳо, бачаҳои, бигем, шаҳр, дар зиндагӣ ҳаёт дар хона сохтагӣ нестанд, намефаҳманд. Баъд меоянд, мегӯяд, ки ҳамин хонаро сохтан дар кор аст. Мегӯяд: «Тамом». Ту рафтан бигӣ. Ӯ бечора соҳиби кор мерава, соҳиби хонаму корфармо ёра хаям, сигарет пигарет, нос пос ҳамаро организовать мекунад, об поб, чӣ чизе дар кор аст. Мегӯяд, ки хай, ман 15 рӯз баъд меом, инами 15 рӯза пуктатон мераса, шумо лоя задан бигирен. Ё мегӯянд, ки давай, тез тез мезанем, то 15 рӯзаи меоя, бояд мо хонаро буд кунем. И биёя 15 рӯза ку даҳанаш бикана. Мега, хай, ё 10 нафаранд намхела. Мега, хай, сар кардем, сар кард. Ӯ мерава, ё мезананд лоя ку, полный хонаро полный мебардоранд, кругом дурнош қатӣ, полный рост хонаро мебардоранд. 15 рӯз пас соҳиби хона меяд, гиргирди хона мегарда ку, ягон ҷода на дар аст, на тиреза аст. Мефаҳмед, и мардакҳои хуб ягон ҷода ку на дар мондиян, на тиреза, полный задиян хонара гиргирдиш. Гуфти, ҳамн гапо задиян, ҳам 15 рӯза се чор печа задиян, бардоштиян хонара, ягон ҷода дар, тиреза. Соҳиби хона дар хонааш даромада наметавонад, ака бояд дамардош бия. Оли ира крыша ша пӯшидан дар кора. Ӯ меа, мега, куҷодай дари, тирезаи куҷодааст? Кани ма гуфта будам, ки инаиҷа дар мешава, инаиҷа тиреза мешава. Ё аз саросимагӣ намекунанд, ё намефаҳманд. Ҳамиё дар, тиреза намонда, мезананд хонаро, полный рост маҳкам мекунанд. Да, мега, акай, куҷоиш ки маъқултай, братан, мега, где тебе нравится, там, мега, ломай, построй дверь. Яъне ин мардуми моро амин бигем, ки тарихдонишон ё мусалмонишон ҳамин аст, ҳеҷ чиро намефаҳманд, куҷо дар аст, куҷо тиреза аст, куҷо. Инами прямой бигем, ки ҳамин омада шапида рафтан мегиранд. Ҳамун бигем, ки то ҳам чапашиданша рафтан мегиранд ино. Барои ҳамин, дӯстои азизам, баъзан масъалаҳое, ки суҳбат мекунем, кӯшиш кунем, ки ҳам масъалада як маълумот, як чизи дигар бигем, ки пайдо кунем. Аз ин ба баъд бигем, ки ҳамун инсоное, ки меем, баъзеҳое, ки ҳамун соф ба ҷавоное, ки бечораро намедонен чизера дар бораи мусалмонӣ, дигар дигар чизо, ман аз ин ба баъд ҳамин шуморо ку қатъиётон ба ҳамин китоб гап мезанам, фақат китоб қатъи. Дигари хел бигем, гапи ҳавоӣ қатъӣ гап намезанам. Аз ин ба баъд ҳамин тиктока дигар ҷудам ку, фақат китоб қатъи. Кадом масъалаеро, ки мо суҳбат мекунем, аз рӯи китоб. Дин суҳбат мекунем, бия, аз рӯи китоб суҳбат мекунем. Аз иш суҳбат мекунем, бия, аз рӯи китоб суҳбат кунем. Шумо омада аз рӯи китоб бигӯед, аз рӯи нақли даҳани як каси дигар нест, ки иштибоҳ гуфтагӣ асту ва шумо иштибоҳро гирифта бардошта гаштестем. Ё ҳамин инсоное, ки бигӯем, таърих мегӯен, меем, баъзан ҳолат намедонам, шумо тариву шумо тариву дигар дигар. Илтимос аз шумо, бирен, як борам бикобем, бихонен. Асри 21 аст, интернет аст. Чем ҳамун дихта тамошо кардан дар интернет, лучше ҳамун бизанен, любой чи пайдо мешавад дар интернет. Асри 21, яъне интернет як университет аст, университет аст. Олимо ҳам гап задагӣ ҳастанд, китобҳоро хонда мондагӣ аст. Агар хондан дар хишидната хонда мондагиш аст, просто ҳамн голосовой ша меҷиқи ку, китоба хондан мегира ку, бо болошта хеле ранги ҳамон караоке ворид рафтан мегира. Ту камкам мехонӣ, қатиш форат, агар нафорат, просто гӯш мекунӣ. Яъне Гугл ҳам хел программаам дорад, скачать мекунӣ, китоба скачать мекунӣ, мемонӣ дар болош, меҷиқи, ҳамун Гугл худаш мехона метавад. Даже хито овора намекунӣ, бефара намекунӣ, наушник а мемонӣ, гӯш мекунӣ фақат. Уна Эмомалӣ кард ку, бигем, аудио китобҳо кард, ҳамон хел аст. Дӯстои азизам, ва қурбони чашмои шумои буд. Камтар вақт буд, дар бораи нацист гуфтем, як суҳбат кунем, фикр назармона бигем. Ва ман ин чиза нацистӣ ҳисоб намекунам, хидма қалақ гуфтана. Агар ки шумо ира нацистӣ ҳисоб кунед, ман қалақ гуфтани ман нацист боша, ва пас дигар шумо ҳам тоҷик гуфтантон ё каси дигар миллати хича узбек гуфтан, инам дигар як нацистӣ мешавад. Ва дигар касе мо ҳақ натем, ки миллат ша бига. Ҳамин хел мекунем. Миллатпарастӣ, бале, та миллатпараст ҳастӣ, манам миллатпараст ҳастам. Яъне инсон худопарастиам мекунад, миллатпарастиам мекунад, яъне миллати хича дӯст медорад, худоша дӯст медорад. Басе бутпарастӣ мекунад, барое ки Буда дӯст медорад. Ва дӯст доштани миллати худи ҷиноят нест, дӯстои азизам. Ин чиза хуб бидонед. Ман барои чи бештари калимаро такрор мекунам, боз такроран мегӯям, ки ман ҳамин яха ов карданӣ ҳастам. Ҳамин яхе, ки мо дар назари гуфтам ку, як кӯҳе, ки бигем, мисолҳо овардам, ки як қишлоқе, ки дар байни як кӯҳ аст, ҷа на свет аст, на аз азал свет нест. Хеле не, ки Имомалӣ омад, светора кушт, ӯ намедонад, свет чи аст. Мактаб вуҷуд надорад, ӯ ҳарфа намешиносанд, не ки қатид мешинанд, дар бораи Тимур, Амир Тимур қиссаҳо, инами айдаҳани бобо бобокалонушон ҳамун нақло омадагӣ ҳастанд. Ҳамун нақло ба ӯ як таърих табдил шидагӣ аст ва ӯ бобош аз куҷо гирифтагӣ аст, ира номаълум аст. Просто шиштагиам по кайфу гуфти, ҳамун гапо азарт даромадагӣ гуфтагӣ аст, яда чизи дурӯғи дигаам кушкардагӣ аст, рафтагӣ. Ҳамун дурӯғ барои ӯра имрӯз ҳақиқат омадагӣ аст. Ҷавоне, ки алфавита намешиноса, дар бораи, намедонам, лақаи қалиға, дар бораи манголу мангут суҳбат мекунад, муғулу дар дигар чизҳо суҳбат мекунад. Агар ту тасдиқ кунӣ, ки муғуло омада будану манголо омада будану Темур омада буду, намедонам, дигар омада буду, баъд аз ӯ араб омада буду, ин кишварҳоро иқасолӣ ё ҳукмронӣ карданд, 50 сола, 30 сола, 20 соле, ки иҷора ҳукмронӣ кардан, пас ту бура, бародарам, аз амо генетический экспертиза бигзар, баъд миллатат муайян мешавад. Ва иқадар Темур лашкар қатӣ бия, иқадар муғул лашкар қатӣ бия, иҷа хов рава, иқадар араб лашкар қатӣ бия, хов рава, иқадар дигар дигарош бия, лашкар қатӣ иҷора бигиранд, хов раванд. Оно ахтакардагӣ буданд, ӯ лашкарро фикр мекунед? Албатта, ки духтаро да лезить кардагиянд. Барои ҳамун пеш аз даъво кардан, бародарам, агар и даъвора дошта бошӣ, пас бира худат генетический экспертиза бигзар. Дар ӯ ҳолат миллатат муайян мешавад, ки аз кадом миллат ҳастӣ худат. Яъне ту тоҷик ҳастӣ, араб ҳастӣ, шояд чингизӣ ҳастӣ, шояд монгол ҳастӣ, шояд, намедонам, дигар дигар миллат ҳастӣ. Дар ин ҳолат, дӯстои азизам, агар сахттар расида бошад суханҳои ман, ман бисёр аз шумо маъзарат мехоҳам, аммо баъзан ҳолатҳо ман мефаҳмам, ки ҳақиқат талхтар аст, ҳақиқат талх аст, не ки ба ҳар ҳол бояд ҳақиқат бошем. Агар гарчанд ки талх бошам, қабул кунем. Мо бештар дар афсонаҳои таърифу тавсияҳо зиндагӣ кардагӣ ҳастем, доимо дар афсонаҳо. Барои ҳамоам, ки агар мо як кас каме ҳақиқата бига, дар назари мо сахт мерасад. Барои ҳаминам, ки як кас бига, ки ман қалиқ ҳастам, дар назари шумо, ки ӯ миллатгаро аст, о дар байни тоҷико бибин, чи ба ӯ хича қалиқ мега. Яъне ки як кас лақай бига, биен ҳамин яхҳоро ов кунем, партоем. То агар мана ту мо нашавем, ни хрена ягон чӣ намешавад. Инами результате, ки ҳаст, инами результате, ки ҳаст, Тоҷикистони имрӯз 30 сол, инамие ҳаст, ки ба касе ҳақ надодему касера бигем, инсон ҳисоб накардем берун аз тоҷик. Инами аҳвол да омадем, задем. Имрӯз дар бари ту дар мубориза бояд лақай биёя, қалиқ биёя, қатаған биёя, намедонам, лӯлитабор бояд биёя. Не ки ҳамоно мешинанд, чӣ мегӯянд? Мегӯянд, чӣ кор мекунем, всё равно мо да ход нест дар ягон ҷо. Мефаҳмед? Яъне ӯ дия дар бари шумо рост намешавад ва шумо дорен дар майдон танҳо мондагӣ ҳастед, байни намехитон кашокаш, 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 кашокаш. Ин аҳвол аст. Манам ҳами яха бишканам гуфта омадам дар ҳамиҷа. Аслан Қати шумо дар ҳамин мубориза майдон даромадам ва бигем ки омада истодам. Аввалан ки ташаккур ба дӯстои азизе, ки подписаться кардагӣ ҳастанд, дарк кардагӣ ҳастанд ва бигем ки яъне мову шумо мо шида истодем. Медонед, ману ту мо нашавем, и ватан нихуя обод намешава, мегӯянд. Барои ҳамо агар ману ту мо нашавем. Ташаккур ба дӯстое, ки подписка кардагӣ ҳастанд, ташаккур ба инсонҳои аҳлу фаҳм ҳастанд, ташаккур ба инсонҳое, ки бигем ки ба ақл ҳастанд, ташаккур ба инсонҳое, ки бигем ки имрӯз дарк кардан у чиза ва включать кардан мағзои сарашона, ки бест мо действительно бояд мошем, набояд мо бикашем, ки ӯ бига ма қалиғам, ма бигӯ ма тоҷикам, ту ҳақ надорӣ. Ма аввалин мубориза омадан, ма медонед, чӣ хеле бад мара гапзанӣ намемонда. Э, бирорени узбака чӣ кор мекунад дар иҷаи, бирорени лақая кияида то да иҷа мея медура, байни тоҷикода гап мезана, мо оли худмон ҳастем, ёра ҳақ натен иҷа даромаданда. Бисмилло, инамитарӣ мегуфтанд. Мара зелора кнопкара ҷиқида гапзанӣ намемонда. Ма гуфтам, оли та бе, гуфтам, остинора боло кардам, оли бес, гуфтам. Инамуд ях буд байни мардум. Ҳолиам ки иқадар дорем, ки як канали қалиғе, ки тоҷикистонӣ аст, иқадар мардами Тоҷикистон, ҷавоно, иқадар бигем бародаро кишидан, иқадар подпискаву поддержкаву, иқадар бигем ба тамоми унамое, ки боз ман қалиғам гуфта меистам, иқадар подписка кардагиян, ин нишонаи унамо яхшавӣ, унамо овшавӣ, унамо яхо аст. Мефаҳме намера? Бародаро бироян гап зананд дар ин бора. Мара дар зело гапзанӣ намемонданд. Ман хирагӣ мекардам, медаромадам, блок мекарданд, овоз ма мекиштанд, мепартофтанд, даромада наметонистам. Мегуфтам, бикишену қалиғам гӯш карда бишинаю тараф. Ҳақ намедоданд гап занам. Оле куҷо раса, ки ман гап мезанам, шумо гӯш мекунед имрӯз. Ӯ ҷамада ҳақ намедоданд гап заданда. Мефаҳме намера? Ҳоле ки имрӯз мову шумо ки якдигарро гӯш мекунем, ҳоле гап мезанам, шумо як чиз мегирен аз ман, бо як комментода як чиз дига менависен, ман аз шумо як чизи дигар мегирам. Мефаҳме намера? Барои ҳамо биёен, мо ҳами яхҳоро об кунем. Мо бигем ки ҳамватанои лӯлитабори азизмон аст, оно ҳам худошона як тоҷикистонӣ эҳсос кунанд, оно ҳам хичона бибинен. Агар мо дар Тоҷикистон мисли як квартирант худомона эҳсос мекунем, да мардуми дигар миллатҳо ҳам хел аст, ҳақ надоранд да дар ягон чиз, барои пешравӣ ҳам завқ надоранд, барои як кори дигар карданам ку ҳақ надоранд. Вақте ки инсон ҳақ надорад, мисол, як хона да квартира мешинӣ ку, хонаи худат нест, завқ намекунӣ да ӯро ремонт кунӣ, алиш кунӣ ё бозор равӣ, чизе харида биёй барои хонара, барое ки ту квартирантӣ. Хона аз худат бошад, чӣ қадар ҳавас мекунӣ, ки гул бишинонӣ, хоната ремонт кунӣ, як чиз бинӣ, бихарӣ, биёрӣ, талош кунӣ, гилем бихарӣ, палас бихарӣ, қолин бихарӣ, обой бихарӣ, ремонт кунӣ, потолок кунӣ, светильник бихарӣ, намедонам, як фасон кунӣ, ҳам хел аст. Вақте ки агар ҳар як тоҷикистонӣ, қалиғ, лӯлӣ, дигар дигар инсон агар Тоҷикистона хонаи худ эҳсос кунанд ку, ҳақ дошта бошанд, ҳақшон битем, ва анам хел хона, яъне ки Тоҷикистон анам хел зебо мешавад. Ҳар як лӯлӣ саҳми худша бигзора, қалиқ саҳми худша бигзора, лақай саҳми худша бигзора, қатаған саҳми худша бигзора, дигар дигар инсонҳо агар ки ҳастанд, дигар қавму қабилаҳо саҳми худша бигзора, Тоҷикистон чӣ қадар боз бигӯем пешравӣ ва бигӯем ки зебо мешавад. Не ки агар ки мо ту да ҳақ натем, ту мо да ҳақ натӣ, лӯлӣ да ҳақ натем, дигар да ҳақ натем, дигариш да ҳақ натем, бародари азизам, дигар ин миллатҳо худошона мисли як квартирант эҳсос мекунанд. Мефаҳмӣ намера? То имрӯз хонагиҳои мо ҳам хел ҳастанд. Ман ҳазор бор меқапамшон, ки на и кора кунем, на кора кунем. Мега, барои кӣ мекунем, моро намемонанд кор кунем. Уҷа рафтем, намондан, иҷа рафтем, намондан, уҷа рафтем, намондан. Мефаҳмед? Ғам додан, мега, намондан, иҷа мерем, намемонанд. Як самбусахона кушодум, додумшон, уҷарам гуфтанд, ки намешава. Ғам додан, омадан, штраф гаранг гаранг маҳкам кардан, охир нашид. Яъне ки худошона як полноценный, бигем ки як шаҳрванд, як полноценный ҳуқуқ доранд, дар иҷа эҳсос карда наметавонанд. Мефаҳмед, намера? Ин ҳаме мушкилиҳо, бигем ки ҳамаи ҷуда аст. Агар мо ҳамин яхҳоро ов кунем, ҳамин мушкилиҳоро аз байн барем, агар Тоҷикистон 100 баробар бо пешравӣ мекунад, 100 баробар. Ҳар як миллат, ҳар як қавму қабилае, ки дар кишвари азизи мо зиндагӣ мекунад, ҳавасманд мешавад, барои обод кардани ин кишвар ҳавасманд мешавад. Агар имрӯз, агар бигем ки, бибинен, агар дар парлумон мехестанд, мегуфтанд, ки раиси фалон ҷо, вазири фалон ҷо, мисол, лақай мегуфтанд, миллаташ лақай, инаиҷа миллаташ, бигем ки қалақ, унауш миллаташ, вазири фалонӣ миллаташ лӯлитабор мегуфтанд, чӣ қадар лӯлитаборҳо ҳавасманд мешиданд, ки барои ин ватан хизмат кунанд, армия бираванд, бихонанд, илм биомӯзанд, техника, технология биомӯзанд, биёянд, ки то ки ин ватанда хизмат кунанд ва бидонанд, ки фардо ино вазир мешаванд, фардо ино президент мешаванд, фардо ино раис мешаванд, фардо ино дар ҷомеа дар кор ҳастанд. На ин ки, бигем, бечора бирава дар даҳани дари бозор биталба. Ё ин ҳами қасол мо ҳам, бигем ки мо аз хондан, аз дигар чизо дур будем. Барои чӣ? Барои он ки мо дар ход набуд ягон ҷо. Мо единственный ҳамун зиндагӣ гову гӯсфанд буд. Мерафтем дар кӯ, пишта гову гӯсфандора мекардем, тамом, аз пай зиндагӣ будем. Мефаҳмӣ, намера? Хуб, мо бисёр, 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 бисёр мушкилиҳо дорем. Барои ҳамо оянда ба мехостам, ки, бигем, аз лӯлитабор вазир боша, аз лақай вазир боша, миллатошон дар паспортошон бинависен, вазир таъин кунен, раис таъин кунен, намедонам, раиси вилоят таъин кунен, раиси шаҳр, ноҳия таъин кунен, яке якеошона, то ки ӯ инсонҳо ҳавасманд шаванд дар ин чиз. Агар ки ӯ ҳавасманд нашавад, бародарам, ин ватан обод намешавад. Агар ҳадди ақал мо бигирем Тоҷикистона, 30-35 фоизша ё, бигем ки, дигар қавму қабилаҳо ташкил медиҳанд, ё ки, бигем, 50 дар 50, аз 50% тоҷик боша, 50% дигар қавму қабилаҳо аст: лӯлӣ аст, лақай аст, қатаған аст, намедонам, дигар, дигар, дигар қавму қабилаҳо ташкил медиҳад 50%-е. Шумо гуфти, ҳамн Шоди Шабдолов, ки ба як қанат парвоз дорен. Ҳоле, ҳоле ду қаната парвоз накарден, як қанати дигатон шикастагӣ аст, як қанати дигатон қалиғи, қатағана, лақайи, лӯли ӯ ҳастанд, як қанаттон шикастагӣ аст. Шумо ба як қаната парвоз дорен ҳоле. Агар ҳами ҳарди қанат агар соз боша, баъд парвозомон дуруст мешавад, баъд солим парвоз мекунем, о вақт солим ватан месозем. Ман барои ҳамон қати бародар Кабирӣ шиштанда, ман гуфтем, ки бародар Кабирӣ, принсипи ма ҳамин аст, ки аз лӯлитабор агар президент набаровардам, ман зинда ҳастам, пас ман аз ин дунё ку бидонем, ки ормонӣ мурдум, рафтам. Аз лӯлитабор дар ҳамин кишвар бояд як президент 5 сол кор кунад, гуфтам. Бояд бисозем, агар набоша, як ҷавонеро бисозем, лӯлитабора биёрем. Мо аз лӯлитабор бояд вазир, вазири, намедонам, корҳои хориҷӣ бояд интихоб кунем. Бародар Кабириам хандид, гуфт: «Чӣ?» Ба ман гуфтам: «Барое ки лӯлитабор принципиально любой ҷо бирава, я чӣ мегирам, я ҳичи намета ягон кида», гуфтам. Ино одатшон ҳамиаст. Бояд мо вазир таъин кунем аз ин миллату, бояд мо як миллати дигаре, ки намедонам, хича инсон ҳис намекунад дар Тоҷикистон, бояд аз он миллат мо бояд раис таъин кунем, раиси вилоят таъин кунем, як ҷавонша кор кунад 5 сол, 6 сол, 4 сол, то ки ҳамун миллат як ҳисси ватандӯстӣ во бедор шавад. Мо намешава биёрем як Эмомалиро болои сари миллата, пешвои миллат, муаззам, намедонам, қаҳрамон, асосгузор, дигар ку. Дар иҷа на тоҷик ҳақ дора зиндагида, на дигараш ҳақ дора ку. Лекин ба ҳар ҳол, бо ба ҳар ҳол тоҷик бо каме дигар ҳақ дорад. Тоҷикам, тоҷикам, номи Тоҷикистон дигар ҳақ дорад. Дӯстои азизи бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, сипос барои тамошо кардагитон ва подписка, лайк ва коммент, фикри солима фаромӯш накунед. Қурбони чашмотон. Агар сахттон гуфта бошум, узр. Гуфти ҳамо охирон сухане, ки Далери Эмомалӣ мега, бисёр бигӯем, ки аз амо шунавидагӣ ман дӯст медорам ин сухана, бисёр як каломи зебои тоҷикӣ. Падруд, то ба дурудҳои дигар.